салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд тоб хабарҳои олами варзишро бароятон мехонад. Рафтем. Карим Бензема ниҳоятан ба мунтахаби Фаронса бармегардад. Футболбози дастаи Реал Мадрид аз соли 2015 инҷониб дар ҳайати мунтахаби Фаронса набуд ва сармураббии мунтахаб Дидие Дешам ба хулосае омад ки бо гузораи 6 сол инак ҳамлагарро ба ҳайат даъват намояд. Инро сараввал худи Бензема тавассути саҳифаи твиттераш расонаӣ кард ва гуфт ки аз баргаштам ба мунтахаби Фаронса ифтихор дорам ва барои онҳое ки ба ман як бори дигар бовар карданд ташаккур мегӯям. Миннатдорам аз аҳли оилаам, дӯстонам, бошгоҳ ва кулли он нафароне ки маро дастгирӣ мекарданд ва ҳар рӯз бо ман нерӯ мебахшиданд. иброз намудааст Карим Бензема. Дидие Дешам сармураббии мунтахаби Фаронса низ дар мавриди баргашти Бензема ҳарфҳои худро гуфт ва маълум гардид ки маҳз ба баргашти ӯ худи сармураббӣ талоши зиёд кардааст. барои онҳое ки намедонанд, Бензема соли 2015 ҳамроҳ бо собиқ футболбози мунтахаби Фаронса Матео Валбуена сараввал ба танишҳои лафзӣ баъдан ба кашмакашиҳои судӣ дучор гардиданд ки Бенземаро барои паҳн кардани наворҳои маҳрамонаи Валбуена муттаҳам сохтанд ва кор то ҷое расид ки ҳардуи футболбозро аз ҳайати мунтахаб берун сохтанд. мушкилиҳои ба суд доштаи Бензема то ҳол идома дорад ва ба иттилоъе ҳоло ҳам парвандаи футболбоз дар мақомоти судӣ пӯшида нест. аз байн 6 сол гузашт ва инак Бензема барои шарафи Фаронса мубориза хоҳад бурд. бозиҳои наздиктарини мунтахаби Фаронса дар Евро 2020 аст ки баъд аз як моҳ баргузор хоҳад гашт. ин аст барои охирин шонс мубориза бурдан. як ишораи дигар аз рафтанҳои Роналду ба дастаи дигар. ҳоло дар шабакаҳои маҷозӣ навори таваққуфгоҳи шахсӣ ё худ автопарки худро кӯчонидани Роналду ба истилои чарх мезанад. дар навор дида мешавад ки чӣ хел Роналду мошинҳои худро тариқи мошинҳои махсуси боркашӣ ё автомобилкашии ширкати Родо Карго холӣ мекунад. ширкате ки мошинҳои Роналдуро аз Турин берун сохтанист, дафтари асосиашон дар шаҳри Лиссабони Португалия аст ва ин бовариро ба он наздик мекунад ки Роналду шояд тобистон аз дастаи Ювентус ба дастаи Спортинги Португалия гузариш намояд. ба он дастае ки соли 2003 аз дарвозаи он ҷо ба сайри ҷаҳон ё худ бузургтарин дастаҳои дунёӣ сафарбар гардида буд. баъдан ӯ Премер-лигаи Англияро тасхир карда ба заминҳои сабзи Испания рафт. он ҷо номи худро ҳамчун футболбози беҳтарини таърихи бошгоҳи шоҳона сабт карду рафт ба Италия. бе муҳобба баъди рафтани Роналду ба Ювентус ба қавле як гарзебу зиннати серия А даромад. ба гуфти журналисти машҳур Фабрицио Романо баъди омадани Роналду ба Италия, маркетинг ва бизнеси на танҳо футбол, балки чанд соҳаи дигар ба куллӣ тағйир ёфт. Роналду он ҷо аз гуфта мураббиҳои соҳибном ва футболбозони машҳур ба дастаҳои Италия мерафтанд. ҳамакнун ишораҳо аз тарки Ювентус кардани Роналду боло меравад ва агар Роналду ба Спортинг баргардад, донед ки ин ғуруби ситораи бузурге аз осмони футбол аст. тӯли чанд рӯз аз эътирози мухлисони Ҳабиб Нурмагомедов зидди суханҳои президенти Чеченистон Рамзан Кадиров дар шабакаҳои иҷтимоӣ боло меравад. чанде пеш Кадиров ки солҳои охир миёни мардум ҳамчун президент блогер ном баровардааст, фаъолияти Ҳабибро дар UFC мавриди интиқод қарор дод ва гуфт ки Ҳабиб ин лоиҳаи UFC буд ва ӯ ҳеҷ гоҳ ҳамчун намояндаи Русия ё Доғистон парчами ин мамлакатҳоро ба даст намегирифт. ӯ бо Дана Уайт нақшаи бузургеро барои UFC анҷом доданд, на барои Доғистон ё Русия. ҳамчунин Рамзан Кадиров ӯро бо равзгари чеченистонӣ Ҳамзат Чимаев қиёс карду, Ҳамзатро рамзи ифтихор гуфту Ҳабибро лоиҳаи UFC унвон дод. баъди суханҳои президенти Чеченистон, мухлисони Ҳабиб эътирозу норозигиҳои худро чун борон дар шабакаҳои иҷтимоӣ бар сари Кадиров рехтанд. онҳо ба суханҳои президент розӣ нестанд ва ҳатто таҳдидам кардаанд ки дигар чунин суханҳоро дар нисбати Ҳабиб равон набинад. расонаҳои иттилоотӣ дар мавриди канда шудани муносибатҳои дӯстонаи Рамзану Ҳабиб ҳарф мезаданд. ниҳоятан Рамзан Кадиров боз дар як пахши мустақими Инстаграм ба хейтерҳо ва мухлисони Ҳабиб ҷавоб гардонид. ӯ гуфтааст ки лоиҳа ин калимаи таҳқиромез нест. ин маънои онро дорад ки ташкилоти размӣ одамеро пайдо кард ки натиҷабахш аст ва барои тамошобинону мухлисон пайгирии он аҷиб аст. қаблан ҳамаатон мегуфтед ки Конор лоиҳаи Дана Уайт аст, пас Ҳабибро
лоиҳа гуфтан мумкин набудааст. мо бо ҳабиб ва бародарони ӯ ҳар лаҳза дар робита ҳастем. Онҳо дар ин бора чизе намегӯянд, шумо инҷо афсонабофӣ мекунед. ман чӣ гуфтан мехоҳам? ӯ беҳтарин разгари UFC буд ва инро чандин маротиба ҳам исбот кард. аммо лоиҳа аст. онҳо якдигарро пайдо карданд. ҳабиб UFC-ро ёфт, UFC ҳабибро, гуфтааст Рамзан Кадиров. ҳамин мавзӯъ медонед ба чӣ монанд аст? коргарон ҷангу ҷанҷол мекунанду раис дар ким кадом як истироҳатгоҳ ба қавле дам гирифта истодааст ку? ҳамин хел. мавзӯи муҳим аз шоу-бизнес ки дар ҳамин шабу рӯзҳо аллакай марзҳоро убур мекунад ва ба фазои варзиш ҳам пайвастагӣ пайдо кард. манижаи сангин сарояндаи тоҷиктабор ки ин шабу рӯзҳо дар лоиҳаи бузурги мусиқавии аврупоии Евровидение 2021 Русияро муаррифӣ мекунад, бо суруди Russian Women ба финали лоиҳаи мазкур баромад. ҷонни Вейр, варзишкори амрикоӣ аз варзиши рақси рӯи ях, имрӯз дар саҳифаи твиттераш навореро ворид сохт ки ӯ маҳз таҳти мусиқии Russian Women манижаи сангин тамрин мекунад. пеш аз ин варзишгари мазкур исми манижаро дар варақаи пешгӯии худ дар мақоми аввал гузошта буд ва манижаи сангин шаби гузашта бо ишғоли мавқеи дуюм ба финали озмуни Евровидение баромад. як миллионери чинӣ бо исми Хеши Хуа яке аз бошгоҳҳои дивизиони дуюми чемпионати Хитойро харидорӣ кард ва сармураббиро маҷбур сохтааст ки писари 126 килограммаашро дар ҳайати асосӣ ба майдон барорад. Сараввал акси писари ӯ бо либосҳои кабуд ҳангоми иҷрои зарбаи кунҷӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуд ва мардум чунин шаҳр доданд ки Азар ба Челси баргаштааст. баъдан маълум шуд ки ин писари сарпарасти бошгоҳи Цибо Куҷуи дивизиони дуюми чемпионати Хитой аст. бино ба иттилои расонаҳо Хеши Хуа сармураббиро маҷбур сохтааст ки писараш дар ҳайати асосӣ бозӣ намояд ва ки аз ҷабҳаҳои маҷбуркуниҳош ҳамин аст ки тӯли 90 дақиқа бозӣ мекунад ва зарбаҳои ҷаримавии 11 метраро маҳз писари ӯ иҷро менамояд. писари сарпарасти бошгоҳи мазкур 126 килограмм вазн дорад ва ҳамчун бозигари озод дар майдон бозӣ мекунад. ҳама ҳоло муқобили рафтори сарпарасти бошгоҳ баромадаанд, аммо гап сари ин аст ки шояд ҳамун миллионер ин бошгоҳро ба хотири писараш бозӣ кардан харида бошад. бошгоҳ моли худаш аст ва ҳеҷ кас бештар аз ӯ ҳуқуқ надорад. падари футболбози дастаи Сассуоло Ҷанлука Скамаки ба бошишгоҳи клуби Рома ба автомобили махсуси мошинбардорӣ ворид шуд ва ҳама чиро вайрону валангор кард. ин дар ҳоле сар зад ки падари футболбоз сараввал ба автопарки бошишгоҳ ворид шуда автомашинаҳои коргарони бошишгоҳ аз ҷумла директори варзишии даста ва кормандони дигари онро ба задан оғоз кард. ӯ дару тиреза ва хулас кӯли мошинҳоро шикаста баъдан ба ҳамон мошин ҷониби майдоне ворид гардид ки он ҷо футболбозони дастаи ҷавонони Рома тамрин мекарданд. мард сӯи футболбозон ҳамла кард ва онҳоро парешон кард. ӯ истод накард то он лаҳзае ки полисо омада ӯро боздошт карданд. Ҷанлука Скамаки футболбози дастаи Сассуоло аст ки феълан тариқи иҷора дар дастаи Ҷенуа фаъолият мебарад. мард як рӯзшӯ дар шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ қарор дорад ва сабаби ба чунин кор даст заданаш то ҳол маълум нест. фақат ҳамин қадар маълум аст ки Эммануэл Скамаки ҳангоми содир кардани ҷиноят дар тан футболкаи бо рамзи дастаи Сассуоло дар тан дошт ва ҳеҷ ҳуҷҷатеро бо худ нагирифта буд. ва ҳамин тамом. то дидор хайр.